тамошобинони азиз бинед, аз магазини релакс ман чӣ пайдо кардам. Магазин релакс дар бозори Корвон, тиллобозор, дуюм ошёнада қарор дорад. Бинед 6та 165 сомон. Бисёр хушрӯ. ҳар хел десерт тайёр мекунем, ё ин ки барои ягон хел мураббо гирифтан барои ороиши рӯи дастархон. Бисёр хушрӯ. Набори Версачи. Ана ин намудош астай варени гирак. Ин набораш 6таш 110 сомон будай. Ям фасон. Дидед? Иҷада ба калош астай. Яким нархш навистагӣ нест. Дидед 6тага. Ба калои фасон дорам. Ана иҷада боша ина ба калошон 140 сомонӣ будай дӯстони азиз. 6 донаш барои рӯи дастархон. Мисол агар ами набора бигирӣ золотисти 6таш 140 сомон. Версачи. Ана и фасоншам ҳастай. баъд майда таракуш ҳастай 110 сомон. назиҷа мебинем бо чӣ доранд аз ами серия. ина марҳамат 230 сомон набор. медонед чӣ дора? Анамин компот гирак дора ва 6та стакан. Не, иш 180 сомон. 180 сомон компот гирак ва 6та стакан. Ана ин намудаш 230 сомон. 6та стакани Версачи ва компот гиракша намияй Версачи. аҷоиб фасон. Ишам 230 сомон. Уне ки 180 компот гиракш майдай. Графинаш иш бошад калонтарай.